ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин шабакаи голос мигрант мебошад ва ман ҳабибулло қурбонов бо шумо ҳастам. чӣ ки ҳамаи шумо донистед, аллакай 2 моҳ зиёдтар буд дар ютуби мо ягон видео набуд, чунки хабарҳои ин қадар зарур ҳам набуд. ва имрӯз шуморо бо яке аз хабарҳои беҳтарин мехоҳам ошно бисозам, ки аз 1 апрел байни Тоҷикистону Русия авиасообщение кушода мешавад. ин хабарро дар радиои озодӣ, дар шабакаҳои иҷтимоии Русия, дар РБКу, РИА Новости, Мигрантору, Госуслуги, тамоми сайтҳои Русия аллакай ин хабарро паҳн карданд ва ман низ хостам ба шумо ин хабарро бирасонам. дӯстони азиз, мо ин қадар сахт тайёрӣ надидем, чун хабарро ҳанӯз фаҳмидем ва хостем зуд дар офиси кории ширкати даво ҳастем, хостем ин хабарро ба шумо бирасонем. Акнун сар мешавад саволҳо, ки мо регистратсиямон то 15 июн аст ва агар аз 1 апрел сарҳадоро кушоянд, регистратсияҳои мо давомаш яъне ки идома мекунад ё ки намекунад. Холоса пулисҳо дигар моро акнун ғам метиҳанд ё ки наметиҳанд, чун сарҳадоро кушоданд ва шояд ғамтиам сар шавад. ин як чанд масъалаҳои дигарро пурра хушрӯ тайёрӣ дида дар наврҳои оянда як ба шумо пункт қатъӣ мефаҳмонам. дӯстони азиз, ва ҳоло ҳамин қадарашро ба шумо хостам бигӯям, ки ба кулли мардуми Тоҷикистон хабардор кунед, ки дигар 70-80 ҳазор рубл додаву справкаҳои медицински харида ба Русия наоянду, метавонанд ки як ҳафта як маротиба аз Москав ба Душанбе, аз Душанбе ба Москав парвозҳо ҳаст, метавонанд пайда биёянд. вале як безебии кор дар ин аст, ки дар як ҳафта як маротиба мондагӣ ҳастанд, ки нархи билеташ намедонам таги аз 40-50 ҳазор боло шояд шавад. ва бозам саросима нашуда ягон 1 моҳ 2 моҳ мунтазир мешавем. нафарҳое ки хело зарур ҳастанд, бо ҳамон нархҳои қимат тайёр ҳастанд билет бихаранд, онҳо меоянд ва оҳиста шояд шумораи рейсҳоро дар як ҳафта 2 бор 3 бор ки карданд, нарх оҳиста мефарояд ва озодона меояд. дӯстони азиз, бо справкаи медицински омаданаш як безебиаш дар ин аст, ки шумо 3 моҳ пас бояд аз ин ҷо бароед аз Русия. бо справкаи медицински шуморо патент наметиҳанд. баъзеҳо мегӯянд мо гирифтаистем, ман наметавонам, ман ҳайрон, баъзеҳо ҳастанд ки гирифта натавонистанд. ман шуморо ҳам гирифтагиҳоро метавонам нишон диҳам, ҳам нагирифтагиҳоро. инаш аз тақдири шумо вобастагӣ дорад. дӯстони азиз, дар охири навор ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳам, чун дар ширкати даво ҳастем. аз фурсат истифода бурда мехоҳам шуморо аз молҳои ширкати даво шинос намоям, ки дӯстони мо инҳоро мефурӯшанд. масалан эпимедияная паста, ки барои бахва кардани мардонагӣ аст. боз инҷо тиква, масла тиква худам бисёр истеъмол мекунам, барои меъда бисёр фоиданок аст. чорнетмин дар инҷо мебинем, хилба барои дарди гурдаҳо аст. байна ин мазҳҳо аст барои дарди миёну буғумҳо, дигар чизҳо, барои ришу мӯи сар баровардан миноксидил аст дар инҷо. баъдан китобҳои устод Саидмурод Давлатов дар инҷо оварда ҳастанд, баъзеаш ба забони тоҷикӣ, баъзе ба забони русӣ аст дар инҷо. номерҳоро дар описанияи видео ва дар якум комментария ман мемонам, ҳатман занг занед ба ин рақамҳо. ва дар инҷо бошад баъзе молҳои ширкати Алабумро мондагӣ ҳастанд. телефонҳо ҳамчун повербанк, яъне повербанк ба шумо дигар дар кор нест. шумо як телефонро гирифта ҳамчун повербанк истифода мебаред ва ҳам гап мезанед. инҳо кнопочни ҳастанд. ва телефонҳои 90 рӯзае ки мо мегӯем, телефонҳои легендар мегӯем, ҳам мешавад. ин як вақт нобуд шуд, аз Тоҷикистон тайёр буданд, ки то 5-10 ҳазор дона мо ёфта равон кунем, вале ҳамин қадаре ки ёфтем худамон гирифтем, дона ба мардум дода истодаем. дӯстони азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. кадоме телефон лозим дорад, китоб лозим дорад, ё ин ки дороҳои гиёҳӣ лозим дорад, рақамҳоро ман дар поёни ҳамин навор, дар описания ва ҳамчунин дар комментарияи аввал закрепит карда мемонам. худованд нигаҳбонатон. навори ояндаро мунтазир шавед. дар масъалаи ҳамаи нозукиҳои ҳамин қонуну фармонҳо ба шумо пурра карда мефаҳмонам. саломат бошед.